бо як мисоли диге мебиёрам. Якта шогирдам гуфт ки да ҳамин остановкаи метрои ҳамин вай самбусахона кушода. Самбусахона кушодага гӯш кунед, аренда гирифтаем, гуфт 170 000 ба ҳамон ҷое ки мо самбусахона кардем. 170 000 ба мо аренда гирифтем. Кора сар кардем. Вақте ки кора сар кардем, гуфт, вақте ки кора сар кардем, анча кор ки шуд, баъд аз чанд вақт ҳамин се каса кор кардаги як ҷоя нарх савдо нағз мешавад. Савдо ки нағз шуда мегирад, якта дарони ҳамуно мегӯяд ки биё мо худмо мерему, гапзано мекунему, чӣ хеле карда ҳамин точка худам батиян. Мераду ҳамон соҳиби бачаи озарбойҷонро мегӯяд ки ту ҳамин дутта пеш куну, ва ҳастеташ партнёр ко, ту моа пеш кунанҷи, ба ман гашта ту отдельно аренда мегирам, ман ту ба 300 000 метиям. Диққат кардастетон. Хай, вай мардак мегираду, ино мегӯяд ки шумо буромада бураветон, ман худам кор мекунам исусон, ё ба хай мегӯяд биё мо ту ба чӣ дар кор, хай ягон кас мо дигаро ба метиям, дигаро ман ба 300 000 тайёран китиян. Ва мегӯяд ҳамон ахир оқибат фикр мебиён ки ҳар сета амон дига партнёрш ки мо ҳам 300 000 ту метиям, мо пеш накун. Диққат кардастетон. 300 000 додам мегиранд. Самбуса хона ба элементарна самбуса. Баъд аз як маду маша ин одам бахилиша мехоҳад ки худаш тоқа бошад ки уже намефорад ки дигаро хати тақсим. Бо омада мегӯяд ки ман ту ба 500 000 метиям, ино пеш кун. Обшум ҳамин хел 3 бор 4 бор 5 бор 7 бор нарх як майдак точкае ки 170 000 ба аренда гирифтагӣ ахиро оқибат 1 700 000 ба мебарояд. 600 000 ки зиёд мешад, хай вай сека он ду кас мебарованд, ин худаш тоқа мегирад, аста ваям зиёд карда рафтан мегирад, обшум 1 600 000 ба мебарад канса кансо. Баъд маҷбур мешаванд ки рекетоя биёрану чеченсои воба бо пултияно ки биён ки озарбойҷона нафсаша пастар кунаду гап занад, обшум 1 300 000 ба мемонанд. ҳозир 1 300 000 ҳамон тоҷики ахмақ дода ҳамош ба кор карда истода. Ман намедонам шумо токая ин хел ғулом мемонедон. Токая 170 000 маъқулан нашуд. 170 000 ба мегирифтӣ, ҳамин разницивая худотон тақсим мекардед. Анакоз 1 300 000 дода истоди. Агар ҳамон ту мана гӯш карда истоди, бародар, токая ғуломи ба одат мекунед? Токая? Ман ин гапа мехоҳам ки тамоми мардуми тоҷик фаҳмад. Чунки ин чи дили мана реш мекунад. Ман ҳама қадар хизмат карданам ки шумо як чизе ёд гиред. Ҳама қадар хизмат карданам ки шумо зиндагитон пеш равад, мардуми мо хезад, бедор шавад, илм омӯзад. Не ки ин хилқати пеш рафтан намешавад. Шумо бояд ки дигар шавед. Бародароя, кадумоятон ки мо ҳама дига кардан наметавем, а худамо сар мекунем. А ҳамон миллате ки орзу дорем, ҳамон ҷамъияте ки орзу дорем, аввал худамо ҳамон хел мешавем. Дастгири якдигар, худамо ҳамон хел шаффоф, одами тоза, одами худотар шуда кардан мегирем. қабатамо ба одаме ки омада дид, аста дигар шудан мегирад. ман гум мекунам ки ҳамин ҳозир нишонае ки гуфтам шумо ба назарам ки як ҳамин ҳозира мисолҳое овардагим ба шумо бояд як таъсир равад. 3 та 4 та خطا کردم خطا استغفر الله ببخشایم خدا استغفر الله ندانستم هوس با من چه ها کرد نمود از تو جدا استغفر الله شدم دور از در رحمانی تو کجا رفتم کجا استغفر الله به کار و بار دنیایی گرفتار به حق خود جفا استغفر الله به حق خود جفا استغفر الله شدیم آغشته با فرهنگ غربی و سنت را رقا استغفر الله نبارد قطره ای باران خدایا سبب اعمال ما استغفر الله نداریم با کم خود ما قناعت طعام ما ربا استغفر الله نباشد الفتی با خویش و اقوام چه شد صلح و صفا استغفر الله نبویی از صداقت در سخنها نماد عهد و وفا
الله شده غیبت به هر مجلس چه شیرین که این هم شد غذا استغفرالله که این هم شد غذا استغفرالله برادر با برادر کینه دارد به جان هم بلا استغفرالله نه حرمت بر پدر یا مادر خیش نه شرمی نه حیا استغفرالله درون ما شده چون سنگ و آهن و ظاهر چون طلا استغفرالله ببین بازار رمالی چه غوغاست به هر خانه عزا استغفرالله به هر خانه عزا استغفرالله چرا ما بر گناه اصرار داریم نمیدانم چرا استغفرالله خدایا رهنمایی کن تو ما را چه ها کردیم چه ها استغفرالله چه ها کردیم چه ها استغفرالله